аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аст. бовар дорам ки барои ҳамаи шуморо мақбул мешавад. навора то охира тамошо кунед. дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. салому алейкум бародарҷонам. ман чихел дидестем мо дар моҳи шарифи рамазон ҳама скидкаи калонро дар шумо эълон мекунем. чихел дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хунаполни тоза мекунад, сахарни диабет, бародари касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жӯлудок чихел дидесте, жӯлудкаи кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной чорнитмин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед. зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи чорнитмин. Toyota Camry бародаро, Camry 6 тамошо кунед. ҳолати беҳтаринаш 2018 сол, объеми 2.5 қатъи, 4 та балонуш навай. ҳуҷҷатош ҳам ҳаст, ҳамаш қоидаи бензини холи умуман газ зайдаг нест. ҳозир ман ванҷоша камера мекунам, касида мақбул мешавад, номраи актара мемонам, занг занем, бо якам барои шуморо пурра маълумот метавам. 4 та балонуш ҳам навай. ҳозир як самонша мегирам. даро электран, мултирул, коробкаш автоматай, старт-стопам дора, кондитсионершам яхай. 133 000 пробег дора. Навортош ҳамаш кор мекунад, автопилот. салон кожаи. ҳамаи навортош ҳаст. тамошо кунем бародаро, касои дар мақбул мешаванд. онҷо кара мемонем, занг занем, бо якам барои шуморо пурра маълумот метавам. Camry 6 ҳолати беҳтаринаш. нархша чанд гуфти рака? нархша чанд гуфти рака? 300 та. нарх 300 000. бол хеле муомила дорад, ҳа? муомила ҳам дорад? номрои телефонта мегӯ ака? номрои телефон 38 4 та 9 4 та 0 43, ҳа? хуб, ман номраи акара мемонам, занг занем. ҳолати беҳтаринаш касида мақбул мешавад. бо муомила ҳам дорад, нарх 300. версо бародаро 2009 сол тамошо кунед. вагония объем 1.8 қатъи, 4 та балоншам навай. касои дар мақбул мешаванд, номраи кара мемонам, занг занем, бо хатто муомилаи хуб мекунад. ҳолатҳои вагонира пурсида дидан бародаро, ба ҳам хоҳишам бо ҳам вагониро камера мекунем. қоида биёед биёед. дароро тамошо кунем. даро электран, мултирул ҳам дора, коробкаш механик, навортош ҳамаш кор мекунад. 168 000 пробег дора. ҳозир агар тафмон мегирамш. ҷои нишаст қафодам ҳаст. бо мешавад ки ҷамъш кунем. чор та балоншам навай. нархи чанд така? 120 000 нархш. номраи ака 35 55 56 38. тамошо кунем бародаро. ҳолати беҳтарини вагони шафтагидем ҳамин барои шумо.
фойдавия. Motor şkorkesen soğuk var ikonu. Bu ya kadar kafama girmiş ne olacak bu? Mercedes-ҳои кузовҳои 204 баробаро соли 2008 вагони ҳаби мотораш сеяй бензин то свечам қайхтон дидестен металлик света пакет алёка кардаду Yükam doğran. Çand اسم یکم arkadaş? Bu mobilya doğranı. O 150,000 so'mni. Nomro akara memunuz zang bزنیم bu برای شما رو بیشتر معلومات میتونم. نمرش 101 زنگ بزنیم bu برای شما رو بیشتر معلومات میتونم. Bu mobilyanın doğran. Mercedes-Benz бародаро GLO 450 2007 солай объёми 4.5 қатъияй тамошо кунед касоеде ки мақбул мешавад номро якара мемонам ҳолати хуб шай 4 та баллонаш навай свечам кожа оз як салоншам мегирам тамошо кунед барои электран абагреф мунтиру автомат консайриш яхай тамоми наротош кор мекунад салон кожа лукам дора тамоми наротош аз ду ҷои нишаст дар қафо ҳам ҳаст ناخشا چند گفتی راکا؟ 150 اسمه با سوده خوب میشود 150,000 با موبیلم دوران نمره اکره میمونم زنگ بزنید کسی دیگه مقبول میشه و قطعا موبیل خوبم میکنه هم نمره تلفن تمام بیا اکره 982 4 تا 3 31 خب دو تا نمره هست بردارو هردش در علاقه هست زنگ بزنید ҳолаташ хубай боя бор дига тамошош кунед ҳай тарафа уҷа тайровкаш дора акая онқа учтагия Mercedes-Benz бардоро хубнактар 2002 солай объёми 2000 солай объёми диққатияй ҳолати хубаш як дист гаштагияй бензини холияй а бензини холи газ ҳам дора хавша туғри мекунад худаш 4 та баллонаш навай ӯзиам анҷоша камера мекунем бо худтон бинед ӯзи як салоншам мегирам
хулушам наван. Коробкаш автоматай бародаро. Оз ягай пешам мегиримш тамошо кунед. Коробкаш автомат, навортош ҳамаш кор мекуна. ҳолаташ хубае. Автомат нархира чанд гуфти ака? нарх 60000 бом медам. дора номер акара мемонам, занг бизанед. номерои ака 93 55 48 88. ҳардуш я номерои хат бо худона мечунад.